дуруду салом ҳамватанони азиз, бинандагони гиромӣ. Ва инак мо дар пахши мустақим аз шабакаи иҷтимоии фейсбук дар канали Паймони Миллии Тоҷикистон суҳбатҳои худамонро аз ин ба баъд идома медиҳем ва аз ҳама ҳамватанон хоҳиш мекунем, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам фейсбук ва ҳам ютуб моро ҳамроҳӣ кунанд ва минбаъд барномаҳои Паймони Миллии Тоҷикистон ва суҳбатҳо бо аъзоёни Паймони Миллии Тоҷикистон дар ин ҷо сурат мегирад ва дар 2 ҳафта як маротиба низ раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон муҳтарам Муҳиддин Кабирӣ низ дар ин ҷо бо суолҳои шаҳрвандони Тоҷикистон посух мегӯянд ва низ мо аъзоёни Паймони Миллии Тоҷикистон низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ минбаъд ба суолҳои шумо ва мушкилотҳои рӯзмарраи ватанамон ва мушкилотҳои кишварамон суҳбат хоҳем кард. Ва инак мо мегузарем вобаста ба нишасти хабарии 3 январи соли 2019 ки дар он ҷо Худоёрзода вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ қайд намуданд, ки аз роҳҳои пулакӣ ки таҷриба нишон дод, ки роҳҳои пулакие ки дар шоҳрои Чанак, Душанбе ҳаст ва таҷриба нишон дод, ки ин роҳ пулакӣ кардан чӣ қадар самаранок аст ва мо дар солҳои қабл ин роҳи стратегӣ 6 моҳ баста мешуд ва инак бубинед, ки бо пайдо шудани ширкати ИРС-е ки дар минтақаи офшорӣ Бритониё ба қайд гирифта шудагӣ аст ва ин чӣ қадар фоида ба тамоми миллат, давлат, кишвар овардааст, ки дар тӯли 12 моҳ мо метавонем аз ин роҳ самара бигирем ва ин роҳ метавонад барои мардум хизмат кунад. ва дар ҳамин ҷо қайд намуданд, ки вобаста ба ҳамин шароите ки ин ширкатҳои толинги хуб кор мекунанд, яъне ки хизматрасонии хуб анҷом медиҳанд, мо пешниҳод мекунем, ки дигар роҳҳо, махсусан роҳи Қурғонтепа ки феълан номи Бохтарро гирифтааст, Бохтар Душанбе пулакӣ шавад ва роҳҳои дигар низ дар назар аст, ки онҳо низ дар Тоҷикистон пулакӣ шаванд. ва ман мехостам, ки вобаста ба изҳороти вазири нақлиёт ҷаноби Худоёрзода дар ин ҷо як чанд нуқтаҳоро қайд кунам. ва чӣ гунае ки ҳамагон медонанд, ширкати ИРС чӣ гунае ки вазир қайд карданд, ширкати бо домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон Ҷамолдин Нуралиев тааллуқ дорад ва ба духтари раиси ҷумҳур ки хонуми домоди ҷаноби Раҳмонов ҳаст, духтараш Озода Раҳмонов ки феълан раиси дастгоҳи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва Ҷамолдин Нуралиев бошад муовини Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ва дар ҳамин ҷо ман барои вазир як чанд масъалаҳоро ва барои ҳам бинандагон пешниҳод мекунам ва шумо худатон қазоват кунед ва таҳлил кунед, ки дар ҳақиқатан ин роҳ барои миллати тоҷик, барои давлати тоҷик чӣ қадар фоидаовар аст ё зараровар. Ман феълан мегузарем ба роҳи Чанак Душанбе. мо дар муддати бештар аз соли 2010 роҳи Душанбе Чанак ин шоҳро дар ихтиёри ширкати
айрес гузашт ки ин ширкат дар минтақаи офшорӣ ба қайд гирифта шудагӣ аст ва дар ҳангоми ин шартнома бастан дар парлумони Тоҷикистон ошкор набуд ва пинҳон гузоштанд ва матни шартномае ки байни Тоҷикистон ва ширкати ирес баста шудагӣ аст ба ҷомеаи Тоҷикистон пешниҳод карда шудагӣ нест. Аслан ҳукуматҳои демократӣ, кишварҳое ки ба худ эҳтиром медоранд, ҳеҷ гоҳ бо ширкатҳои афшорӣ шартнома намебанданд, чун ширкатҳои афшорӣ ин ширкатҳое ба ҳисоб меравад дар кишварҳое ки қонунманд ҳастанд, бо роҳи ғайриқонунӣ ба даст овардани моликият ё ин ки бо роҳи ғайриқонунӣ нигоҳ доштани фаъолиятҳои худ, яъне фаъолиятҳои ношаффоф будани ширкатҳоро дар минтақаҳои офшорӣ нигоҳ мепиндоранд ки онҳо ҳамеша аз пардохти молиёт ва аз пардохти буҷаи давлат мегурезанд ва ҳеҷ гоҳ ягон ширкате ки ҳар кишваре ки худашро эҳтиром мекунад, ба қонуни худаш эҳтиром мекунад, ба чунин ширкатҳо шартнома намебандад ва роҳҳои кишварро дар ихтиёри онҳо намегзорад. ва худи ҳамин барои ҷумҳурии Тоҷикистон шармовар аст ки имрӯз мо на балки ширкати РС-ро дорем, мо ширкати Талко ва дигар ширкатҳое ки даҳо ширкатҳое дорем ки ба хонаводаи раиси ҷумҳур Тоҷикистон тааллуқ доранд, вале дар минтақаҳои афшорӣ ба қайд гирифта шудаанд, ба мисли Somon-Air-у дигар мо даҳо ширкатҳое ки имрӯз онҳоро ҳамчун ширкатҳои миллӣ муаррифӣ мекунанд, вале онҳо дар минтақаҳои афшорӣ ба қайд гирифта шудагӣ ҳастанд. бинобар ҳамин ин ширкатҳои ношаффоф ҳастанд ва имрӯзам баъд аз ин ки мо ҳукумати Тоҷикистон ва парлумон шартномаи инҳоро ратификатсия карданд, ба расмият дароварданд, барои мардум пешниҳод накарданд. ғайр аз ин ҳукумати Тоҷикистон дар қарори алоҳидаи худ қабул карданд ки ширкати РС-ро аз андозҳо озод намоянд, яъне ки ин ширкате ки имрӯз дар шоҳраҳои Хуҷанд Душанбе кор мекунад, аз андозҳо куллан озод карда мешаванд. ва дуввуман ки ин ширкат, ин роҳе ки шоҳраҳои Душанбе Чанак бо пули қарзи чин сохта шудааст ки мо барои сохтани ин шоҳро як дафъа $281 миллион аз давлати Чин бо 2% ба муддати 20 сол қарз гирифтем. мо бояд соли 2032 қарзи Чина баргардонем ва ҳар сол мо барои ин роҳҳо ки давлати Чин барои мо сохтааст, мо 2% аз $281 миллион мо ба кишвари Чин чӣ медиҳем, фоиз метем, ин фоизи қарзи ин наметем ки ин ба $5,600,000 баробар аст ва гузашта аз ин боз мо $85 миллион барои сохтани дар ин шоҳро барои сохтани туннеле ки дар шаҳристон ҳаст, мо барои сохтани ин $85 миллион аз ширкати чиноӣ қарз гирифтем ва ин маблағро ҳам ба гардани миллати тоҷик аст, ба ҳукумати Тоҷикистон аст, яъне ки аз ҷайби мо шумо пардохт карда мешавад ва инам ба 2% мо ҳар сол ба миқдори $1,600,000 мо фоизи ҳарсолаи инро метем. Я ҳамагӣ мо $7,200,000 зиёдтар мо имрӯз ҳар сол аз буҷети кишвар ба фоидаи Чин ин фоизҳоро бармегардонем медиҳем ва ғайр аз ин мо анзобро сохтем ба қимати $39 миллион, яъне шоҳроҳе ки мо соли 2006 ҷумҳурии исломии Эрон барои Тоҷикистон шоҳроҳи ҳаминро сохт ва $21 миллион мо аз ҷумҳурии исломии Эрон аз инҷо қарз гирифтем ва $10 миллион ҷумҳурии исломии Эрон ба Тоҷикистон
ҳамчун грант, ҳамчун қарзи бебоз, ҳамчун кӯмакпулӣ барои сохтани ин шоҳроҳ ба Тоҷикистон кӯмак карданд ва боқимондаи ин 7 миллион қариб 8 миллион доллари инро мо аз буҷети давлат сохтем. ҷамъоҷамъ ин роҳи ки шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ба миллати тоҷик, ба шаҳрвандони Тоҷикистон 400 миллион доллар тамом шуд. ҳамин роҳ бо туннелу бо ҳама сохтмонаш ба бештар аз 400 миллион доллар ин роҳ ба мо тамом шуд ва инам ҳама аз буҷети кишвар, аз ҳисоби мову шумо ва як қисмати дигар аз ҳисоби қарз аст ки мо феълан ин қарзро барнагардонем. Мо дар назди давлати Чин қарздор ҳастем, сархам ҳастем. ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон қарздор ҳаст аз давлати Чин. ва бубинед, чизе ки мо аз кисаи худ сохтем овардем дар дасти домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон ва духтари раиси ҷумҳури Тоҷикистон додем ки шумо ин роҳро гиреду пулакӣ кунед ва пулашонро гиреду дар кисаи худ занед ва дар хориҷи кишвар бароварда барои фарзандонатон яхтаву хонаву дару қасру балову батар харед. ин ба дасти худамо ин корро кардем. дар кишварҳое ки роҳҳо пулакӣ мешаванд, дар ин кишварҳо роҳ аз оғоз, аз бунёдаш аз ҳисоби ҳамон ширкатҳое ки роҳҳо дар оянда пулакӣ месозанд, аз бунёдаш ҳамин ширкатҳо мегиранд. яъне ки онҳо худашон роҳро интихоб мекунанд, роҳ месозанд ва роҳро пурра амнияташ таъмин мекунанд, роҳро дар сифати беҳтарин пешниҳод мекунанд ва роҳи алтернативӣ ки давлат барои онҳо пешниҳод мекунад бо роҳи алтернативӣ вуҷуд дорад. ҳоло ки ин ширкат барои мо роҳ насохтааст, ин ширкат барои Тоҷикистон аз кисаи худаш пул масраф накардааст. масрафи ин ширкат чӣ кардааст? 30 дона техника гирифтааст. 30 дона техника ин ба ҳар як ҳамун техникаҳои гирифтагӣ аст аз 38,000 то 48,000 доллар аст. агар мо 30 дона техникаи ҳаминро ҳисоб кунем ба миқдори 1 миллиону 500,000 мешавад. бо техникаҳое ки барои таъмир кардани роҳҳо гирифтагӣ аст, ино агар ҷамъоҷамъ ҳамаша ҳисоб кунем дар ҳудуди 2 миллион доллар техникае ки ҳамин роҳ барои тоза кардан, таъмир кардан ва нигоҳ доштани ин роҳ масраф кардааст, 40 адад техника мешавад. агар мо 40 нафари дигарро дар ҳамин кор бо 300 доллари, бо 3000 сомонӣ бо музди меҳнат таъмин кунем, ин дар як сол мешавад 180,000 доллар. 180,000 доллар. агар мо сӯзишвориро барои як сол ки шабона рӯзӣ инҳо кор кунанд, тоза кунанд, раҳҳоро тамом пок кунанд, 300,000 доллар. агар мо боз мондагии дигарро инро барои намаку барои корҳои химиёӣ, барои ях назадани роҳ агар бигирем, 150-200,000 доллари дигар. ин ҳамагӣ шуд 700,000 доллар. ина 300,000 доллари дигар дар болош мегузорем. 1 миллион доллар ҳар сола масрафи ҳамин роҳ мешавад. ҳар сола масрафи ҳамин роҳи Чанак Душанбе 1 миллион долларро ташкил мекунад. вале ин ширкат дар ҳар сол аз 55 то 60 миллион доллар ҷамъоварӣ мекунад аз ронандаҳо, аз ҷайби мардуми бечора. яъне ки молу ашё ки дар ҳамин роҳ мегузарад, ин ба болои нархи хӯрокворӣ, ба болои ҳамон молу амволе ки дар бозор бароварда фурӯхта мешавад, ба болои онҳо зам мешавад. ине ки ба ҷайби мардум, ба кисаи мардум зарар меоварад. мо 60 миллион доллар, муҳтарам вазир, мо 60 миллион доллар дар як сол ба ҷайби Ҷамолиддин Нуралиев медем. намешавад ки шумо ақлтона кор фармонед. шумо дар як сол бигиред ҳамун техника барои шумо 7-8 сол 10 сол хизмат мекунад. ҳамин мо дар ҳозир нигоҳ кунем, дар
ҷайби ширкати ирс ки ба ҷамолдин тааллуқ дорад мо бештар аз 450 миллион доллар чо кардем масраф кардем пул додем аз кисаи нами мардуми бечора ки дар Русия кушта мурда ҳар рӯз мурдаҳошон оварда истодан мо аз ҷайби ҳамё кашида дар кисаи ҷамолдин партофта истодем. ҷаноби вазир шумо ба кадом ақл ба кадом иқтисоддони шумо ба шумо ин маслиҳата дод? ин ғорат аст, ин дуздӣ аст, ин дуздии рӯи рост аст ки аз кисаи мардуми бечорае ки шумо лату кӯб кардед бо тариқи зӯрӣ автомат танку тӯпатон сари ин миллат зулм карда истодаед, бо ин тариқ оварда истодаед. шумо 1 миллион доллар масраф кунед солона, роҳро ҳеҷ гоҳ баста намешавад ва шумо мегӯед ки 6 сол қабл ин роҳҳо имконияти дар ин роҳ дар 1 сол 6 моҳ баста мешуд. бубахшед, 2 туннел мо надоштем қаблан. мо ин туннел ҳама чизоро сохтем, дар дасти домод додем. ина ҷаноби олӣ шумо калагавс будед, дар як қишлоқи бошблоқ калон шудед, нони хӯрдан надоштед, мо овардем шуморо президент кардем, шумо тамоми давлати Тоҷикистонро дуздидед, марҳамат боз домодатон будуздад, домодатон духтаратон дуздад. шумо ку сер накардед, домодҳоятон бояд сер кунад. муҳтарам ҷаноби вазир, агар ки шумо воқеан дилатон барои миллат давлат месӯзад, марҳамат ҳисоб кунед, ҳақиқатро барои миллат давлат ошкор кунед, пешниҳод кунед ки шумо воқеан барои миллат чӣ хизмат кардед. мо дар Тоҷикистон бештар аз 2 миллиону 200 ҳазор техника дорем ки инҳо андоз меспоранд ва андози ки аз ҷамъоварии автомашина нақлиёт бештар аз 2.5 миллиард долларро 2.5 миллиард сомонро ташкил мекунад ки баробар ба 270 миллион 260 миллион доллар баробар аст. мо агар ҷамъоварии худи андози мардумро гирем, мо эҳтиёҷ надорем ки пеши дигар кишварҳо сармона хам кунем, каҷ кунем, гӯем ки ака барои мо ки роҳ надорем, пул диҳед. мо дар ҳар сол метавонем бо ҳамин пул бо 260 миллион доллар метавонем 300-400 километр роҳ созем. мо метавонем худамон аз ҳисоби худамон созем. шарт нест ки мо равем ширкатҳои дигарро ё ширкатҳое ки ба Ҳасан Асадуллозода тааллуқ дорад аз онҳо даъват кунем, ширкатҳои миллӣ ё ширкатҳои воҳиди давлати назди ҳукумат ё унитарӣ месозем ки онҳо дар назди ҳукумат кор кунанд, фаъолият кунанд. ҳар 1 километр роҳро мо метавонем дар 700 000 дар 600 000 доллар бунёд созем. мо аз ҳисоби танҳо андоз метавонем тамоми Тоҷикистонро, тамоми роҳҳо, тамоми шоҳроҳҳои Тоҷикистонро асфалтпӯш кунем. муҳтарам вазир, шумо куҷоро нигоҳ мекунед? дар ҳоле ки имрӯз на шаҳри Душанбе, на вилоятҳо, на ноҳияҳо раҳи обод надоранд. агар мо содиқона кор кунем, андозе ки аз ҳамин ронандаҳо ҷамъоварӣ мекунем, ба роҳ масраф кунем, ҳеҷ як роҳи Тоҷикистон дар ҳолати валангорӣ, дар ҳолати харобӣ қарор намегирад, ба сабабе ки андози ҷамъовардагии ин мардум ба дигар ҷо меравад. мо роҳҳое ки имрӯз месозем аз ҳисоби қарз, аз ҳисоби талбандагӣ, аз ҳисоби дигар месозем, аз ҳисоби ҷайби, аз ҳисоби андозе ки мардум барои нақлиёт медиҳад, мо аз ҳисоби ин намесозем. ҷаноби вазир, ин дуздиҳо, ин ғоратгариҳое ки нисбати мардум ва давлат мекунед, инҳо ба куҷо мераванд? ба кисаи кӣ мераванд? ба кисаи Раҳмонов, ба наздикони Раҳмонов. мутаассифона имрӯз тамоми вазоратҳо, нақлиёт, тамоми сохторҳои давлатӣ ҳамчун манфиатбари хонаводаи Раҳмонов шудаанд. на ба ин ки манфиатбари миллат, давлат, барои бунёду пешрафти давлат кор кунанд. танҳо ҳама вазиру кабиру чабие ки имрӯз дар атрофи Раҳмонов ҷамъ шудаанд, инҳо чӣ кор мекунанд? танҳо маблағро дузидан дар кисаи домоду
хоҳару бузургу майдаву чӯлаву ҷияну эмомалӣ раҳмонов печондаву доданд. ин миллатро ба харобӣ меорад. бояд мо аз ин кор кулан даст кашем. ҷаноби вазир, мо агар ҳар сол агар 210 миллион доллари ҳамин маблағро 210 миллион маблағро ба 300 километр роҳ бунёд кардани роҳҳо масраф кунем дар Тоҷикистон, медонед дар 10 сол 3,000 километр роҳ асфалтпӯш мешавад. мо дар 20 сол чанд ҳазор шумо асфалтпӯш кардед? 1200 чанд километр дар тамоми истиқлолияти давлати Тоҷикистон шумо роҳро асфалтпӯш кардед. ин шарм аст барои шумо. ин айб аст ки ин нисфи ин роҳҳо боз аз пули қарз аст, аз пули талбандагӣ аст, на аз пули онҳое ки менеҷер буданд, сарфакорона роҳро пулро истифода бурданд ва роҳ сохтанд, барои мардум зиндагӣ ва шароити арзанда фароҳам оварданд. ман дар бораи нақлиёт суҳбатҳои дигар мекунам ва чун дар ин намешавад дар ин роҳ ҳама роз суҳбат кард ва худи имрӯз роҳе ки дар шоҳрои Бохтар ва Қурғонтепа мехоҳанд пулакӣ кунанд ва ин роҳ албатта ба манфиати миллату давлати Тоҷикистон нест, ҳеҷ вақт нест ва нахоҳад буд. ин роҳ на он қадар роҳи сангин аст ва барои масраф ва нигоҳ доштани ин роҳ пули зиёд дар кор нест. андозе ки мардум меспорад басанда аст ва мардумро бо фиребу найранг гирифтор накунед ҷаноби вазир. ва мо намегузорем, мо масъалаи дигарро ба роҳ мемонем. бояд мо роҳеро пайдо ҳозир байни мардум маслиҳат кунем ки роҳи Душанбе чанак дар муддати чанд соле ки фаъолият кард, маблағҳое ки аз мардум ҷамъоварӣ кардагӣ аст баргардонда шавад ба давлати Тоҷикистон. ва дуввуманд ки ҷаноби Раҳмонов пеши миллат давлат бояд бахшиш пурсад ба кори ва дуздие ки аз ҷайби мардум кардааст ва тамоми маблағҳое ки ҷамъоварӣ карданд бояд ки маблағи чин аз ҳамин ҳисоб баргардонда дода шавад. имрӯз онҳо андоз намеспоранд, на андоз меспоранд, на ҳеҷ чиз. аз андоз озод ҳастанд. марҳамат шумо ворид шавед бубинед. кулан ин ғорат аст, ғорати мардум, ғорати миллат аст. вазири нақлиёт бе ягон далел мегӯяд ки мо фоида дидем, миллати тоҷик фоида дид, давлати тоҷик фоида дид аз ширкати ирес. бо кадом ақл, бо кадом ақли мурғӣ бояд ақли мурғӣ дошт ки ин ҳарфро гуфт. ин фиреби миллат буд, ғорати миллат аст. агар вазир ҷуръат дошта бошад мегӯяд инҷо дуздӣ аст, ин ғорат аст. бинобар ҳамин дӯстони азиз, имрӯз дар тамоми сохторҳои давлати Тоҷикистон дуздӣ рафта истодааст. дуздии роҳи рост. тамоми сохторҳоро дуздӣ мекунанд. тамоми мо агар андозро нигоҳ кунем, гумрукро нигоҳ кунем, тамоми сохторҳое ки ҳаст имрӯз дуздӣ аст. ман дар ҳар як суҳбатҳоям иншоалло навбат ба навбат ман дуздии ин хонаводаро, дуздии ин вазоратҳо, дуздии ин шабакаҳои фиребгарро барои шумо ошкор хоҳам кард. ва ман боварӣ дорам ки бо сари қудрат омадани Паймони Миллии Тоҷикистон тамоми шоҳраҳои Душанбе бепул хоҳанд шуд ва дар вазъияти беҳтарин ва хубтарин барои мардум ва миллати Тоҷикистон пешниҳод карда мешавад. ва он роҳҳое ки имрӯз шумо меравед, онҳо ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд ва роҳҳои замонавӣ барои миллат давлат пешниҳод карда мешавад. он маблағе ки шумо пардохт мекунед, мардуми шарифи Тоҷикистон, андозҳоятон бештар аз 2.5 миллиард барои сохтани тамоми роҳҳои Тоҷикистон басанда аст. ба ин хотир он чизе ки имрӯз нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон карда истоданд, ин ғорати мардум ва миллати Тоҷикистон аст. набояд ба ин чашм бипӯшем. ҳар як ватандӯст, ҳар як инсоне ки дар дилаш
ғурури тоҷикӣ дорад. дилаш бар ин миллат месӯзад. дар ғарибӣ ҳастед, дар ҳар ҷо ҳастед, садо баланд кунед. Нагузоред инро. журналистони муҳтарам, хабарнигорони муҳтарам, ва аз шумо хоҳиш мекунем як дафъа гап занед, суҳбат кунед дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳарфи дилатон гӯед. шумо беҳтар ва хубтар медонед. ва аз аъзоёни ҳукумат хоҳиш мекунем, ҳар нафаре ки боз метавонад нисбати ин ҷиноят пешгирӣ кунед. ин ҷиноят аст, ғорат аст. нагузоред ки ин ҷиноят болои мардум татбиқ шавад. ва ин ширкат роҳро ҳам ба кӣ метиҳанд? Ба домоди раҳмонов. инҳо сероӣ надоранд. раҳмонов дар вақташ инҳо ин қадар гурсна буданд ки ҳатто падараш чӯпон буд. Раҳмонова инҳо дар қишлоқи бошблоқи Данғара зиндагӣ мекарданд. раҳмон чақыр мегуфтанд падараша. инҳо қарлиқан аслан. вақте ки инҳо инқадар Раҳмонов инқадар гурснагиро дидагӣ аст ки агар 100 сол гузарад, ин Раҳмонов чашмаш сер намешавад. инҳо ҳатто гӯшт надоштанд, гӯшти хӯрдан надоштанд. инҳо болои мактабҳо шикор мекарданд, кафтарҳоро дар он ҷо меқабиданд, 100-200 дона кушта меоварданд, дар хонашон чанд рӯз шӯрбо мепухтанд, мехӯрданд. Раҳмонов то ин дараҷа қашоқ буданд, камбағал буданд. ин камбағалии Раҳмонов, нодидагарии Раҳмонов, ин дар ҳар ҷое ки кор кардагӣ аст, ба дуздӣ даст задагӣ аст. шумо дар ҳамон маслазаводи Қурғонтепа пурсед, таърихи Раҳмонов ки аст? дар ҳамон равған медуздӣ. дар ҳамон колхози Ленин кор кард, дуздӣ кард. Рамазон Раҳимзода дар он вақт обхс кор мекард. дар ҳамон вақт дуздии Раҳмонов қабид. инҳо дузд ҳастанд. инҳо чашмошо сер намешавад. шумо ба умеди набошед ки Раҳмонов сер мешавад. фикр накунед ки Раҳмонов ва хонавода ин сер мешавад. ин 7 пушташ агар тамоми авлоду аҷдоду ачуҷаку бучуҷаки ин авлод агар ки сари ҳукумат биёянду дар ҷойҳои калидӣ бигиранд, инҳо сероӣ надоранд. маҷақ мекунанд миллати тоҷикро. беобрӯ беиззат мекунанд миллати тоҷикро. вақте миллат камбағал шуд, вақте миллат бепушту паноҳ шуд, вақте миллат бесавод шуд, ба шармандагӣ меоварад, мерасад. ба ин хотир иҷозат надиҳед. ҳамин коре ки инҳо карда истоданд, ин ба зарар ба миллати тоҷик аст. ин аз ҷайби мардум аст. агар мо ин маблағҳое ки дар ин ҷо ҷамъоварӣ мешавад ба вазорати маориф равон мекардем, ба вазорати тандурустӣ равон мекардем ки вазъи саломатии зиндагии мардум беҳтар мекарданд. вале не, ҳар ҷое ки имкон доранд дуздӣ мекунанд. ва ин роҳе ки ин шоъроҳе ки инҳо мегӯянд, инҳо ҳеҷ вақт ба фоидаи миллату давлати Тоҷикистон нест. ҳар яки шумо, ҳар яки мардуми Тоҷикистон ба умеди набошед ки ин Раҳмонов сер мекунад. Раҳмонов аз рӯзи аввал ки дар сари қудрат омадагӣ аст, кастуми як муаллимро дуздид. ба як муаллим раҳм накард ки барои дар сессияи 16-уми шӯрои олӣ ба Хуҷанд рафта кастум надошт ва кастуми як муаллимро дуздид. аз рӯзи оғозе ки ба фаъолияти сиёсӣ ба ҳайси роҳбар шурӯъ мекарданд, чо кардан? аз дуздӣ шурӯъ кард. бо кастуми дуздӣ сари қудрат омад. ва донед инро ки Раҳмонов тамоми хонаводааш ба дузди ғорати мардум, ба бадбахтии мардум машғул ҳастанд. онҳо ҳеҷ гоҳ ба манфиати миллату давлат кор намекунанд. ин маблағҳое ки дуздида мешаванд ба хориҷи кишвар мераванд. дар хориҷи кишвар дар ширкатҳои афшорӣ инҳо қарор мегирад ки инҳоро мо шумо пас гирифта наметавонем. инҳо бовар надоранд ба оянда. ҳар қадаре ки имрӯз метавонанд дуздӣ мекунанд, ғорат мекунанд, мераванд. ва бидуни эҳсосот бо ин ҳарфҳоро гуфта намешавад, чун воқеан вақте мебинед ки тамоми ин хонавода даст ба дуздӣ задааст, бачаҳо инҳо калон шудаанд, хонадони инҳо калон шудагӣ ҳастанд, инҳо ҳама сари қудрат қарор доранд. ҳоло баъзе журналистҳо,
хабар надоранд, бисёр ҷомеа хабар надорад, бисёр аз хешовандони Рамонов сари қудрат қарор доранд ва дар оянда мо инҳоро пешкаш мекунем ва инҳо Тоҷикистонро ба по афкандаанд. Миллати тоҷикро шарманда ва шармсор кардаги ҳастанд. Ҳаминҳо шармсор кардаги ҳастанд. Ба ин хотир имрӯз зарурате аст ки мо инҳоро бояд бигӯем. Бо эҳсос аст, бо ҳар чизе ҳаст мо имрӯз мегӯем. Чун ором ин ҳарфҳоро гуфта намешавад. Ором бо ин дуздиҳо, бо ин бадбахтиҳое ки болои миллат ва давлат меоранд, ба инҳо нигоҳ кардан намешавад. ҳеҷ кас наметавонад инҳоро ором таҳаммул кунад, нигоҳ кунад. худо нигаҳдоратон бошад, бинандагони азиз, ҳамватанони азиз. Бо шабакаи Паймони Миллии Тоҷикистон дар шабакаи YouTube ва Facebook бошед ва мо бо назардошти имкониятҳои хеш бо шумо ҳамсӯҳбат хоҳем шуд ва баъзе аз масоилҳои иқтисодӣ ва сиёсии Тоҷикистонро баррасӣ хоҳем кард. худо нигаҳдори якояки шумо бошад. То дидори оянда бо мо бошед.